мавҷуда 5 сол инҷониб бо истеҳсоли матои адрасу атлас машғул аст. ин матои миллиро вай ба таври дастӣ мебофад. соли 2015 дар назди кумитаи маҳаллаи масҷиди саври шаҳри Хуҷанд маркази таълимии истеҳсолӣ ба номи Зульфия Баҳридинова ташкил гардид. ҳадафи он таъмини занони хонашин ва маъюбият дошта бо шуғл буд. ин аст ки 12 нафар занон айни замон дар ин ҷо кор мекунанд. онҳо дар як моҳ 300-400 метр адрасу атлас мебофанд. пешбурди зиндагиашон аз ҳисоби матои фурӯхтаашон мебошад. ҳунарманд пули зиёд надорад. вай ҳамон маҳсулоти истеҳсол мекунад, мефурӯшад ва ҳамон пуле ки ба даст мебиёрад асос мешад барои кори нав тайёр кардан. соли 2020 буҳрони иқтисодӣ гуфтан мумкин аст ки тамоми ҷаҳонро фаро гирифт, барои мо ҳам бетаъсир намонд. бинобар ҳамин ҳам бозори мо ҳам гуфтан мумкин аст ки камтар касод шуд. мизоҷони асосии маҳсулоти истеҳсолии марказ ташкилоту идора ва коргоҳҳо мебошад. соли 2019 онҳо 30 000 метр мато истеҳсол намуда онро фурӯхтанд. соли 2020 бошад аз 20 000 матои истеҳсол шуда қисме аз он ба фурӯш нарафт. ин боис гардид ки марказ ба мушкилоти иқтисодӣ рӯбарӯ гардад. онҳо маҷбур шуданд давоми 3 моҳ фаъолияти худро қатъ намоянд. дар ин марказ занҳои мо маблағи зиёд кор намекунанд, локин ҳамон миқдори каме ки онҳо ба даст мебиёранд дар ҳамин марказ қатърае бошадам ба баҳр асту қатърае бошадам ба буҷети оилаи онҳо ёрдам аст. вақте ки маҳсулот харидорӣ мешавад, ин мешавад боиси даромади занҳое ки дар ин ҷо фаъолият мекунанд ва як сарчашма мешавад барои бори нав тайёр кардан, маҳсулоти нав тайёр кардан. чунки риштая мехарем, рангу бор харида мешавад. ба ғайр аз он маҳсулоте ки тайёр карда мешавад, ҳатман сифаташа барои беҳтар намудан ина мо ба ҷои дигар бурда газмол мекунем. инҳо ҳамаш як меҳнат асту маблағ талаб мекунад. ҳунармандони вилояти Суғд дар соли 2020 маҳсулоташонро фурӯхта натавонистанд. ин боиси мувақатан қатъ гардидани фаъолияти 282 адад марказҳои истеҳсолии маҳсулоти ҳунармандӣ гардид. коршиносони соҳа бар он назаранд ки набудани сайёҳон ва қатъ гардидани баргузории намоишгоҳҳо ба ҳунармандон зарбаи сахт зад. чандаи онҳо натавонистанд фаъолияти соҳибкории худро идома диҳанд. талабот набуд ба маҳсулоти истеҳсол намуди ҳунармандо, чунки асосан онҳо ба сайёҳон пешниҳод мекарданд. аксарiyat мисол миқдори фоизи зиёди маҳсулот ба фурӯш нарафт ва миқдори зиёди ҳунармандон маҷбур гаштанд ки самти фаъолияти худро иваз намоянд. маҳзуна наманова низ ҳунарманд аст. вай ҳамчун соҳибкори инфиродӣ зиёда аз 10 сол инҷониб бо истеҳсоли маҳсулоти ҳунармандӣ машғул аст. мушкилоти иқтисодӣ дар соли 2020 ӯро низ бетараф намонд. дар маркази шаҳри Хуҷанд вай соҳиби коргоҳи ҳунармандӣ буд. 15 номгоҳи маҳсулот истеҳсол менамуду дар фестивалу намоишгоҳҳои гуногун пешниҳоди харидорон мекард. аммо имрӯз вай масоҳати кориашро хурду шумораи кормандонашро кам кардааст. коргоҳи калоне ки буд, дар он ҷо иҷорахуди 8 калон буду, ҳам коргарҳо акун ҳамаашон кору фаъолияташон сустар шуд. зеро пандемия барои мо ҷудо ваи имтиҳони сахтеро ба сарамон овард ки мо зиёдтар бо хориҷиҳо ҳамкорӣ мекардем. хориҷиҳо молу маҳсулоти моро харидорӣ мекарданд. барои ҳамин барои пеш рафтану қафова нагаштан мо тавонистем кори бизнесамонро сали хурдтар карда. тақрибан мо 3 маҳ тавонистем дар хонамо ин корро ба сомон расонем. дар вилояти Суғд барои рушди фаъолияти соҳибкороне ки ба истеҳсол ва фурӯши маҳсулоти ҳунармандӣ машғуланд, тасмим аст курсҳои омӯзишӣ ташкил гардад. зеро пандемияи COVID-19 исбот кард ки бояд ҳунармандон аз шабакаҳои иҷтимоӣ ба таври васеъ истифода намоянд. чанде аз сомонаҳое ки барои фурӯши маҳсулоти ҳунармандӣ амал мекард, маҳз дар давраи пандемия рушд карданд. ҳар як ҳунарманд метавонад аз ҷои худ, аз хонаи худ нишаста маҳсулоти истеҳсолнамудии худро дар он шабакаҳои интернетӣ ҷойгир намояд. аз он ҷо бо мизоҷ дар алоқа шаванд ва маҳсулоти худро ба онҳо пешниҳод намоянд. новобаста аз баста шудани роҳҳо ё ягон дигар омилҳое ки ба
бозори ҷаҳонӣ ва бозори ҳунармандӣ таъсири худро мерасонад. мавҷуда бо ҳамкасбонаш аз маҳсулоти захира намудаашон армуғонҳо омода намуда истодааст. онҳо роҳи ҳалли мушкилотро дар ташкили онлайн мағоза пайдо карданд. умед дорад ки бо ин восита мизоҷони зиёдеро пайдо намуда фаъолияташро пеш барад. одамо худашон аз хона баромада омда натонанд, мо бояд ки ба онҳо маҳсулоти худро пешкаш намуда дастрас намоем. Бинобар ҳамин ҳам ҳозир ҳама кори осон ин ба воситаи сомонаҳои иҷтимоӣ шудааст ки моям ба қариби як сомона кушода ҳамон ҷува камтар маҳсулотамоя ба намоиш гузоштем. хайли бисёр не кам кам ҳозир харидори худаша ёфтааст ба воситаи онлайн акун магазин интернет магазин ба фурӯш баровардост.